масъулияти баланд ба давлат ва халқи Тоҷикистон содиқона хизмат мекунам. ман ҳамчун раиси маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон дар ҳузури шумо муҳтарам пешвои миллат, аъзои маҷлиси миллӣ ва мардуми шарифи Тоҷикистон изҳор медорам, ки тамоми донишу таҷриба пурмаҳсулу самараноки мақоми олии қонунбарори кишвар бедареғ сафарбар месозам ва манфиатҳои миллат ва давлатро аз тамоми манфиатҳои дигар боло гузошта дар татбиқи сиёсати иқтисодию иҷтимоии ҳукумати мамлакат поквиҷдонона саҳм мегузорам. мо якҷо бо аъзои маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон фаъолияти ин шохаи ҳокимияти давлатиро боз ҳам ҷонок намуда барои фароҳам овардани шароити зиндагии арзанда ба сокинони мамлакат, расидан ба ҳадафҳои стратегии миллӣ ва дигар нақшаҳои бунёдкоронаи шумо пешвои муаззами миллат ҳиссаи сазовор мегузорем. ҷаноби олӣ, ба шумо бори дигар изҳор медорам, ки бо заҳмати софдилона, саю толоши содиқона, нерӯи тоза ва дасту дили нияти пок ба хотири пешрафту ободии ватани азизам кору фаъолият мекунам, то сазовори боварии шумо ва мардуми шарифи Тоҷикистон бошам. ман Рустами Эмомалӣ ҳамчун узви маҷлиси миллӣ, маҷлиси олии ҷумҳурии Тоҷикистон бо дарки масъулият ба халқи Тоҷикистон савганд ёд мекунам, ки манфиатҳои миллат ва давлатро аз ҳама боло гузошта фаъолияти худро дар асоси Конститутсия ва қонунҳои ҷумҳурии Тоҷикистон амалӣ намуда тамоми нерӯ, дониш ва таҷрибаамро барои рушди иқтисодӣ ва иҷтимоии кишвар, таҳкими ваҳдати миллӣ ва истиқлолияти давлатӣ, таъмини ҳуқуқу озодиҳои инсон ва шаҳрванд равона сохта дар таҳия ва қабули қонунҳо содиқона ва поквиҷдонона иштирок менамоям. Ташаккур ба таваҷҷӯҳатон.